Безар агар бародар зу ҳам ҳазар кунад. Зардорро ба маҷлис ҷое диҳам ба сар, безар агар биёяд ҷо тангтар кунад. Як одами молдору пулдор даромад, ҳама пешаш мехеза, мегӯяд: ҳо, боло биё, бой бобо, боло биё, боло биё. Барри боло дар ҷош мекунад. Агар ягон одама ки бепул биёд, ҷо тангтар кунад, мега инҷа ҷо нест, ягон ҷои дига баринаш. Бибинед, зардор агарчи нодон гӯянд, оқил аст, Шайх Саъдӣ мегӯяд. Безар агар доно, мислаш ба хар кунад. Як одама оли ҳамин бисёри пулдоро, бародаро, доно нестанд. Оли ба баъзе одамои ҳамин пулдор бишинен, вақте ӯ гап мезанад, тара хандат мегирад. Бисёр маънавиётш паст. Аки ин мол як чизе ки Худо ҳар каса меташт. Ин маъноеро надорад, ки ҳамин одамои ба ақла пул метаҳад. Фиръавн ба ақл буд, Намруд ба ақл буд, Қорун ба ақл буд. Мега одаме ки бин, мега вақте ки пулдор бошад, нодонам ки бошад, мега гап гапи ҳамо ай, бисёр одами доно ай. Лекин одами нодон агарчи доноам ки бошад, мега мислаш ба хар кунад. Мега и чӣ мефаҳма охи? Гап гапи ҳами агари дуруст мега. Пул ки надорад, гуфти ҳамон Мирзо Турсунзода ки бепул суханат асар надорад, мурғест ки болу пар надорад. И ҳамун аяку. Баъд гуфт: зардор агар бимирад, Шайх Саъдӣ мега, хешон ғайр гирянд. Безар агар бимирад, камчашм тар кунад. Одами молдор агар яке мурд, ҳама мешиносад, намешиносаш, мега: э, мардак ҳайф шид, ҳайф шид мардак. Яке одами бепул мурд, мега: э, ҷонаш халос шид, ҷонаш халос шид. Намегӯяд дигаи тари дилтӣ, намега: э, ҷонаш халос шид, мегаи. Бинед, ҳақиқатан ҳамин ай мардак ҳам вақте шайтон гап сари пул рафт, тавара дар замин монд. Гуфт: хай, хел боша, маслиҳат маъқул. Омад хонаш, омад 3 рӯз, мега ҳар саҳарӣ мехезад, 3 тангаи тилло ҳаст. 4-ум рӯз пула надод дигар. Ҳо, бас, тамом шид. Ира муттаҳам кард. Ира аллакай дигар ӯ ихлосе ки дошт, ихлосша гирифт дигар. 4-ум рӯз як ке гирифт, о, гуфти бадбахт бой тарика тавара гирифту бо рафт. Омад ки сараки рода омад пеш. А, куҷо? Гу ҳамун кор. Гу тавара ӯ ҷамон, аввал масъала масъала. Ин дом меқапа дастош ланги латтай. Мебардорад дар замин, мезанад тавардорад. Мега агар як бор дига ҳамин сумия ба ҳамин тавар мекушам. Тамом дигар. Тавардор пас мегарда меравад. Бинен, ана мегад ихлоса бинен ки чӣ хел нақши бузург дорад. Агар бо ҳамун ихлоси аввалаш мера мегуфт: худам ранг дар гур пултам, ман аз барои Худо биромадам, ман корро бояд то охир буд кунам. Унҷа дар ҷони чанд одама халос мекард ай ҷоҳиливу ай ғафлат. Ана дуюм чизе, бародарои азиз, мегӯяд барои воиз дар кор аст, ана ҳамин аст ки даъваташ хос ба хотири Худо бошад. Барои чӣ бисёри воизову доиёро бинед, мегӯянд, гап мезананд, лекин натиҷа наметаҳад, натиҷа наметаҳад. Барои ин ки мегӯяд даъватшон аз барои Худо нест. Дар даруни даъват ягон ғараз, ягон мақсад дорад. Ин ду, бародари азиз. Дигар шартеро ки барои воиз мондан ин аст, мегӯяд ки он чи воиз худаш мегӯяд, бояд худаш амал кунад. Агар воиз мардума даъват кунад дар ҳар як масъалае бошад, лекин худаш пойбанди амал набошад, инҷада ҳам даъват натиҷа намедиҳад. Дои мардума гӯяд ки эй, бачаҳотона қуръонхон кунед, не ки бачаҳои худаш қуръонхон нест. Бачаҳотона намозхон кунед, бачаҳои худаш намозхон нест. Яъне доӣ бародари даъватгар ҳар чизеро ки вақте мегӯяд, агар худаш ки амал накунад, инам натиҷа наметиҳад. Чор, даъватгар дар роҳи даъват ҳар мушкилоте ки ба сараш меяд бояд таҳаммул кунад. Бародарои азиз, роҳи даъват бисёри бисёр хатарҳои зиёд дорад. Бояд дар ҳамаи ин азизои худо мегӯяд, ӯ бояд ки чӣ? Бояд ки тоқат дошта бошад. Ҳазрати Луқмон бачаша чӣ гуфт? Я буная ақими салот ваъмур билмаъруф ванҳа анил мункар васбир ало мо асобак инна золика мин азми умур. Ҳеҷ хел падари зебо будай. Оё шумо тари падар ҳастӣ? Бачаша чӣ мегӯяд? Мегӯяд, бачам, мехоҳӣ ки ман ту розӣ бошам? Мехоҳӣ ки ман дар ҳаққи дуои хайр кунам? Бин, шарти падар чия? Намозота бихон. Намега бачам, ана мада ҳамин ягон шароити имконияти хуб ку дуот метум. Бин, мега бачам, дуои ман дар кортай, розигии ман дар кортай, намозота бихон, ман аз ту розиям. Дуюм чизе ки Луқмон бачаша мега, куҷое да бачам шишти, амри маъруфу наҳи мункар кун. Баъд аз он чӣ гуфт? Гуфт, бачам, вақте ки ин корҳоро ки анҷом додӣ, дар дунболи ин бо мушкилоту хатарҳо ҳаст. Васбир, бачам, сабр кун. Сабри дар ин роҳ мин азми умур бисёр подоши бузург дорад. Бисёр подоши бузург дорад. Бародарои азиз, ҳақиқатан сураи Оли Имрон, аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим, валтакун минкум умматун ядъуна илал хайр ва яъмуруна билмаъруф ва янҳавна анил мункар улайка ҳумул муфлиҳун. Худо мегӯяд улайка ҳумул муфлиҳун. Касе мардума даъвати дар роҳи Худо мекунад, Аллоҳ пешакӣ аллакай ваъда дод, ман наҷотат метам. Дар охирату тамоман фикр накун, ҳеҷ ғам нахӯр, ғамхорат ман, наҷоти охирату дасти ман дай, ту мардума дар роҳи ман даъват кун. Ҳақиқатан бародарои азиз, касе дар роҳи Худо бошад, ҳозир агар ҳамин бачаи ман дар роҳи Худо бошад, роҳи Худо яъне чӣ? Намозошам мехонад, арақ наменӯшад, зино намекунад, моли касеро намедуздад, ба зани касе чашми бадқа нигаҳ намекунад. Ин ҳама дар ҳамин давлату мегардам, беғамум, ай тарафи бачам тинҷам. Лекин бачаи ман агар бародар аз Худо дур бошад, доим дар ҳамин дискотекаҳо бошад, кругуш бигем ҳалқаҳош рафиқҳои бисёр номаъқул бошад, хайр дузд бошад, роҳзан бошад, дигар ӯ падару ӯ модар кай оромам, кай? Ҳеҷ вақт, бародар азиз. Инҷа падару модар худша маломат кунад ки ҳайф бар ман ки ман аз дастуроти фармудаи Худо дар нисбати бачам накардам. Барои чӣ Шайх Саъдӣ мегӯяд ки хурмо натавон хӯрд аз ин хор ки киштӣ, дибо натавон бофт аз ин пашм ки риштӣ. Ин хореро ки ту шинондӣ, ту ин хурмо хӯрда наметавонӣ, ин хурмо наметавон. Ин ҳамон хоре аст ки туро то мурдан та фақат мехалад, зеро ту хор парвариш кардӣ, бародар азиз. Аз ин лиҳоз ҳақиқатан бародарони азиз, Худо баракат я бародароеро ки ҳамин амри ба маъруфу наҳй аз мункара ташкил мекунад. Мо ҳамин чанд шаҳр чӣ фикр мекунем ки мо айрӯи мастимон меброем ё мақсад ҳамин кор барои ма бисёр бисёр осон аст. Ая шаҳр ба як шаҳр, ая шаҳр ба як шаҳр. Ҳозир қариб 10 шаҳри дигар дар навбат истодагиам. Бобои ҳоҷи ҳами ҷои мо биё, илтимос ҷои мо биё. Ин раҳбара қори қади занг задаву бигӣ бобои ҳоҷи файрод дорам, бигӣ бобои ҳоҷи файрод дорам. Ман аввалан шукргузорӣ мекунам, ки ба мардум вақте мулоқот мекунем, мардума рӯҳан тарбия мекунем. Ман шукргузорӣ мекунам, лекин ин кор кори мушкилай, вале шумоҳо бояд дар пайи ин бошед, бародарон. Шумо бояд ин хел набошед, ки хая ками фақат ҳамин рӯ ба сӯи пул биёред, не охи. Ай и пул, бародарои азиз, агар миллиард пайдо кунед, сер намекунед. И пул ҳаминай. Пайғамбар мега: лав кона ли ибни одама водиян мин заҳаб аҳабба ан якуна лаҳу водиёни мин заҳаб. Ин сухана бинед, сухани пайғамбар монай. Мега агар яке аз шумора як водӣ, водӣ гуфта акинам як дараи калон пур ай тилло бошад, ӯ пур ай тилло буда шуда миллиард миллиард тонай. Агар ҳамина фарзанди одама бигӯянд, ки ина ҳамин моли тай, мега аҳабба ан якуна лаҳу водиён. Баъди фарзанди одам чӣ мега? Эй, ду водӣ мешӣ, як водиш камай, дута мешид, бо хуб мешид. Баъд пайғамбар гуфт, ки шумо ҳеҷ вақт сер намекунед то замоне ки дохили лаҳат наред. Ҳамун хоки лаҳат вақте дар даҳанат ки рехт, ҳамунҷа сер мешед. Барои ҳамин агар мо фақат фикрмон ҳамин бошад, ку хай пулёвӣ, дача тайёр кунам, хона тайёр кунам, фалон кунам, иша кунам, яки як бор дар ёдат ная, ки э мардак, дар иҷа 1000 тоҷикай, биё як одама биёрем, ёра як насиҳат кун, охи як қисмаш дӯст шидай, як қисмаш зинокор шидай, як қисмаш аллакай алкаша алтур шидай, як қисмаш дигар дигар шидай. Ира ягона мо метавонем, ки бо роҳи панди насиҳат ҳам ёра наҷот бутем. Агар дар фикри ин ҳамун одамое ки имконият доранд набошанд, бародарои азиз, оҳи дили ҳамин шуморо мегира ба худо. Яъне шумо ҳам дар бадбахтии ҳамино шумо ҳам шарикед. Ира ман ба хотири худам намегӯм, ман шояд дига омаданомона худо доноай, лекин шукр пур дуоиё воизо дорем, ки шумо вора даъват кунед. Агар биё акай домло, биё, марҳамат домло ака, би ҳамин чойма гарм ку додари. Биё ҳазрат домло, биё ҳазрат, давом мети. Сомло Маҳмадло ҳамсафари май, моро устодам, мо назди инҳо таълим гирифтагием. Хуб, ана бародарони азиз, дар ин кор бояд шумо саҳмгузорӣ кунед. Шумо мардума бин, ин ҳозир ҳамин ҷо омадем, хоб ин як чизи